ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дорун ТЖ. дар намури имрӯза мо мошинҳои фурӯшӣ бо нархи арзон аз шаҳри ноҳияи Тоҳисон баҳри шумо пешкаш мекунем. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, лайка биҷиқед, видеоро то охир тамошо кунед. дар намури имрӯза ин ҳамихи мошинаи бародаро, беҳтарин мошинои арзон. видеоро то охир тамошо кунед ва фикротона дар комментария нависед. чӣ хеле мошино дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда мемонем. якум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106, соли бароришаш 84 сол, объем мотор 0.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Сиптамин. мошин состояниш 100% аст. документ ҳам дорад. нархаш 13000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. чӣ хеле мошино дар шумо дар корай, мо дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Astra F дар кузови хашибек, соли бароришаш 97 сол, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, привод передний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш 100% аст. 4 баллонди нав дорад. документ ҳам дорад. нархаш 32000 сомон. агар ки харидор аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли бароришаш 94 сол, объем мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан, привод передний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. мошина состояниш 100% аст мега. ягон дард надорад. нархаш 17000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ грузовик Hyundai Portal, соли бароришаш 2007, вагони, бортуш нав, аккумуляторишам нав, яксола документ дорад. состояниш 100% аст. нархаш 68000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2106, соли бароришаш 99 сол, объем мотор 1.2, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Исфара. состояниш 100% аст. 4 баллонди нав дорад. яксола документ дорад. мошина
срочно фурухта мешавад, мега соҳибаш. Нархаш 15000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21 соли бароришаш 2002. объём мотор 1.6, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан, привод передний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кожуни салон, дискош навай. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 15000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо дар пеши мошин савдо карда мешавад. мега агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ГАЗ 3102 соли бароришаш 2004. объём мотор 2.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан, привод задний. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархаш 16000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, мега соҳибаш дар пеши мошин бо савдо карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ грузовик Hyundai Portal соли бароришаш 2000. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 6 баллонди нав дорад. моторишам 100% аст. ҳуҷҷатоша нав кардагианд. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархаш 42000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо дар пеши мошин савдо ҳам карда мешавад. мега соҳиби мошин. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ грузовик Газел соли бароришаш 2004. сӯзишворияш газ ва бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состояниша 100% аст. мега баллондош пачка. 1 сола документ дорад. мошин ягон дард надорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. алишам карда мешавад. мега нархаш 47000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ грузовик Hyundai Portal мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, насос, коробка, мост ҳамаш 100% аст. гарантия дора. мега лубой устода баре переведка куна. мега нархаш 51000 сомон. каси харидори аниқ мега биёд дар пеши мошин бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, занг занед бародаро, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. 11 мотоблокҳои фурӯшӣ ҳар намудаш ҳаст. мега моделош 170, 173, 178, 186, 188, 190, 192 қарор доранд дар шаҳри Ҳисор. нархаш 4500 сомонӣ. ҳар як кадомаш 4500 сомонӣ.
агар харидор аниқ бошад мега биёяд дар пешаш бо савдо ҳам карда мешавад. бародаро, агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби ҳамин дастрас кунед.